масъулият худ эҳсосест ки дар рафтори ҳар як шахсияти комили ҷумъаи мутамаддин ва ҳар як фарди бедордил вобаста ба ин ё он вазифае ки ба дӯшаш гузошта шудааст дида мешавад. аммо тақозои замон аст ки ин масъулиятро баҳри беҳбудии ҳаёти инсон дар худи инсон давлат ва қонунгузорӣ бедор намояд. давлати мо низ тавассути қонунгузории хеш тавонист ба ин масоил бетафовут набошад. пеш аз ҳама сарчашмаи асосии ин ташаббус меъёрҳои конститутсияи амалкунандаи мо мебошанд ки ба тарзи хеле хуб пешбинӣ шудаанд. дар қисми дуюми моддаи 34 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон омадааст ки падару модар барои таълиму тарбияи фарзандон масъул мебошанд. вазифаи падару модар муҳайё намудани шароити мусоид барои инкишофи мӯътадили ҷисмонӣ ва рӯҳии фарзанд, таъмин намудани шароити арзандаи зиндагӣ ва пеш аз ҳама масъулият барои пешгирӣ ва роҳ надодан ба тамоми амалҳои ношоистае ки фарзандон метавонанд аз беаҳамиятии онҳо содир намоянд. бале, маҳз дар натиҷаи ба воя расидани фарзандони солимақл ва бедордил маънии зиндагӣ муайён мегардад. барои ба ин ҳадафҳо ноил шудан падару модарон мебояд назоратро аз болои фаъолияту кирдорҳои фарзандон ҷиддӣ баромонанд, чунки ҳангоми аз таълиму тарбият дур мондан кӯдак метавонад ба оқибатҳои ногувор оварда расонад ва то ҳатто ояндаи худро зери хатар гузорад. ба фарзанд тибқи арзишҳои миллӣ номи нек бояд гузошт. яке аз ҷанбаҳои асосии фардияти кӯдак ҳуқуқи ӯ ба ном аст, яъне доштани ном кӯдакро ҳамчун фард дар ҷомеа муаррифӣ менамояд. бинобар ин кӯдак аз лаҳзаи таваллуд фавран бетаъхир ба гирифтани ном ҳуқуқ дорад. падару модар ӯҳдадоранд ба фарзанд тибқи арзишҳои миллӣ номи нек гузоранд, зеро гузоштани номҳои ба фарҳанги миллии тоҷикӣ бегуна метавонад ба ҳолати равонии кӯдакон ва наврасон таъсири манфӣ расонад. номгузорӣ ва шакли дурусти навишти он дар ҷумҳурии тоҷикистон тибқи анъанаҳои миллӣ ва фарҳанги миллӣ амалӣ мегардад. тибқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ба кӯдакон гузоштани номи ба фарҳанги миллии тоҷикӣ бегона, номи ашё, мол, ҳайвонот, инчунин ном ва ибораҳои таҳқиромезе ки шаъну шарафи инсонро пас мезананд манъ карда шудааст. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд на танҳо бо масъул гардидани падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд қабул гардидааст, балки ба фарзандони болиғу қобили меҳнат вазифаҳои махсусро вогузор кардааст. аз ҷумла дар он муқаррар шудааст ки фарзандони болиғу қобили меҳнат вазифадор карда шуданд ки падару модари худро нигоҳубӣ намуда онҳоро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ дастгирӣ намоянд. дар ҳолати иҷро накардани ӯҳдадориҳои мазкур фарзанди болиғу қобили меҳнат бо тартиби муқаррарнамудаи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. ҳар як падару модарро зарур аст ки ин вазифаи ҷонӣ ва қарзи шаҳрвандиро хуб дарк намуда фарзандони худро бо роҳи дуруст, анҷоми амалҳои тақдирсоз, омӯзиши илму ҳунар ва аз худнамоии техникаву технологияҳои муосир, ширкати фаъолона дар корҳои ҷамъиятӣ ва ободониву сӯзандагии ватани азизамон тоҷикистон ҳидоят кунанд ва тавонанд ки дар оянда аз фарзандони содиқу номбардори миллати худ ифтихор намоянд. иброҳими неъмат, баҳриддини бобокалон, ҷаҳоннамо, хабар.